ҷовид ту бабник будай шармандамон кардӣ нахуда танӯш хиёнат кунӣ. Малимаҷон ти тоже мне пойми ман вай ранги жарков дӯст медорам. баъд нахо хиёнатиш кунӣ вай буфаҳма чи тилисаҷон агар ту нагӯй намефаҳма шӯрбо бизанам дӯстш медорам дар ишқиш ранги гӯшберон блақ месӯзум. хаямаш майла ту чи ба нафисара ай пеши доска чон чи кади тилиса гирифтӣ. я тебе ещё раз говорю это ҷавонӣ. алё озбеда ҳоҷатхона штагиём буром зангт мезанам давай охи дами ҷавонӣ магар бабникӣ накунем калоншам зан бигирем занам сокма меҷафа барои намимарам агар сока ҷафида мешуд ма соки язда давно меҷафидум амиқае ки ай параву параша мебинӣ тамом шикоф нашидай ку бема танӯша занг мезанам ҳамаша нақл мекунам мегум ки чи тилица нагу охи я чойник я пиёлат мехарам клинус бабушка даязна мегум ки ҳардаш хати директор да кабинет даст тайёр мекунам ҷовиҷон илтимос нагу мегум аки дига наши слиш ту чӯ такой красавчик биё ака ҷура мешем ҷо не намешем ага не танӯш намегум ман амитра гуфтам ҷураем ку